Ина. Погода рави. Торик. Торикистон ай бача. Шумо ин хеле шидай? Торик шида бача, торик. Мезана ози. Ай ба номи Худо ин тихе да ҳаёт нав шида? Э бача, ин чӣ хели погода ай? Чӣ хели савода ин белый ночи чи? Э реально ёз дар шумо дига хитофтеса вообще гизалай бадай погода. Ихешаму? Вообще чӣ мешида ихеша? Ух, зоғура бин. Наметова. Хоб. Ача чизе ёфтӣ? Не. Ҳами торикии погодаро съёмка кардам. Ихеш. Қавр меёвне ки интерес яви ба чашм чиқада шави бада. Торик шидай ман наберам. Торик шид ман наберам.